ассалому алайкум, духтарои азиз, апаву хоҳаро. Имрӯз хостам камтар видео кунам дар бораи он ки бисёр савол шуд дар ин мавзӯъ. Ҳама чӣ харидан, хонаву мошин харидан, аз Фаберлик, аз пули Фаберлик шумо чӣ харидед гуфта. Ахир гуфтам биёха як видео кунам ки ин саволот тамом намешавад. Аввалан ман хеле хурсандам ки дар муддати кӯтоҳ ҳамин қадар соҳиби ҳамин қадар пешравиҳо шудем. Командаи ман, духтарои ман, мисол духтарои командаи ман ки ҳамин пешравӣ карданд, ман фақат фахр мекунаму халос. Ана хона гирифтанд, мошин гирифтанд. Ҳазор бор шукр. Худованд аз инам зиёд яд духтаро камтар гулум дар кардагӣ. Баъд ман ҳамина гуфтаниям ки ҳар каса худованд чени ризқаш метиҳад ва мисол коргарои мо ки хона гирифтанду мошин гирифтанд ва ё аз дигар тараф якумаш бо мисол дигар даходам доранд ва дуюмаш ин ки ҳар кас зиндагии худашро худаш медонад. Ҳоло ман мисол на хона гирифтам, на мошин гирифтам. Ҳоло ин дараҷа ба омадагӣ мо негӯем. Хай иншоаллоҳ мешавад. Ҳамин ки шуд, ҳатман видео карда ба каналам мепартоям. Баъдан хостам ки ҳамин чиза гӯям ки дар командаи мо зиёда аз 40 нафар директорон ҳастанд. Ҳамаашон маошҳои хуб мегиранд. Худова шукр, ҳар кас орзуҳо дорад дар дилаш. ҳаст орзуое ки мисол 10 сол 12 сол амалӣ нашудагӣ. Мисол як кас ягон чи харидан мехост, як кас ягон ҷо рафтан мехост ки худованд ҳамашона ба чунин орзуҳошон расонд. ҳазорборо шукр мегӯем ва дуо мекунам ки аз инам пеш раванду соҳиби ҳамаи чизе ки аз худованд талаб кардаганд худованд ба муроду мақсадошон расонад. Баъзе духтаракои баъзе занҳое ки масалан ҳамин ютуба мешинед, ҳаматон ба гуфтаниям ки апаву хоҳаро вақти худатона беҳуда нагзаронед. Масалан ман вақташ буд ҳама ютуб ба ютуб, комментария ба комментария мегаштам. Ки сад хато кардем. Афсӯс вақти қимати худамона ки худованд мо ва ақл додасту мисол ҳамқа фурсатҳо додааст, мо аз фурсат хуб истифода накардем, вақтамона беҳуда гузарондем. Ман хеле пушаймон ҳастам ва худова шукр мекунам ки дар вақташ бохабар шуда аз пайи кору аз пайи пешравӣ шудам. ҳазорон бор шукр мекунам. Командаи дӯст доштам ба ҳамашон ба раҳмати калом мегӯям барои дастгирӣ, барое ки мо якдигаримона нағз мебинем, ҳурмат мекунем. Шабу рӯз дар ҳаққи ман дуо мекунанд. Ҳамашон ба раҳмати калом ҳама вақт мегӯянд ки мисол манижа аметона бошӣ, мисол мо намедонистем Фаберлик чист, чӣ хел кор мекунад, ту мо ва ҳамин обучение додӣ, мотиватсия додӣ, ту ва раҳмат. Ман хеле хурсанд мешавам, бовар кунед сарам осмон ба мерасад ки ҳама вақт дар ҳаққи ман дуогӯ ҳастанд. Баъдан апаву хоҳаро, инҷа кор аст, инҷа майдони мубориза ҳаст. Инҷа намегӯӣ ки мисол аввал фалончӣ пеш равад, маоши хуб гирад, баъд ман кӯшиш мекунам. Инҷа фақат мегӯӣ ки худованд ҳама эҳтиёт гуфта, мисол дуои нек карда, бисмилло гуфта корро оғоз мекунему аз пайи пешравии худамон мешем. ҳаматона мехоҳам ки кадоме коргари Фаберлик бошед, кадоме дар куҷое ки кор кунед, ҳаматона дуо мекунем ки худованд барори корат натиҳад. Чӣ муроду мақсаде ки доштагӣ бошед, худованд расонад. Одамое ки бовар намекунед, шумо як бор пробовать кунед ва ҳатто одамое ки занҳое ки як сол пеш қатъи кор кардагӣ буданд, гашта омадан ки аз нав регистратсия кунам. Рости гап, ман вай вақто иқа опити нағзам надоштам. Як сол пеш мисол ваё омадан қатъи кор карданд. Ман пурра омӯзиш надоштам дар бораи Фаберлик. Барои ҳамқа бисёриҳошон пеш нарафтагианд, бисёриҳошон корро партофта рафтагианд ва онҳои ман аз нав регистратсия кардам ва дар муддати кӯтоҳ худо ва шукр ба званиҳои баланд баромада истодаанд ки ин перви очеред то, што ман метавонам дода, ин обучение ҳаст. Духтаро, агар шумо коргари Фаберлик бошед, шумо перви очеред донед ки инҷа ва на мисол пулдоритон ё ки на падартон, модартон касе ки бошанд, ё ки худтон хушрӯ бошед, безе бошед, инҷа ҳеҷ важне не. Важне ҳамин худатон
доноиятон дар бораи кор аввал омӯзед, бинед ва мисол дигарона метавонед фаҳмонда. вақте ки шумо ҳиче намедонед, ҳам дар пеши команда мисол забон кӯтоҳ мешавед, ҳам дар пеши худатон ки чун ман мисол ҳамин чиза намедонам. ман бисёр ҷанг мекунам, мисол группаи директоромон ҳаст, агар ягон чиза надонанд ҷанг мекунам, хай бо бахшиш мепурсам, хафа нашавед, бисёриётон аз ман калон, бисёриётон мисол аз ман хурдан бошед, всё равно ман ҳамашонро уважать мекунам. барои ман духтаро самое главное обучение, ҳама чиза бояд пурра омӯхта, инсон бояд қатъи командаи худаш пурра кор карда тонад. ана ҳамин чиза ман метавонам дода барои командаи худам. ман абишад намекунам ки ман аз сарат тилло мерезам ё ин хел мекунам, он хел мекунам. ҳамин чи зарплатае ки мо мегирем, чи зарплатае ки дигар коргаромон мегиранд, шумоям мегиред. иншоаллоҳ ранги мо агар кор кунед, метавонед шумоям мисол мо ки моям обычный ранги шумо як занаки хонашин, кӯдакдор. ана то што ман метавонам абишад карда, иншоаллоҳ ранги мо обучение мегиред ва коргари чаққону пешрафта мешед. фақат шумо ба худованд такя кунед, ба худатон бовар кунед. мисол ба ман ё ба дигар кас не, фақат худатон ба худатон гӯед ки иншоаллоҳ ман метавонам. ман рӯзош буд вақтҳои худамон беҳуда ютуба гузарондагӣ. хеле пушаймонам аз ҳамин подписчикое ки дар ютуб ҳастанд, аз ҳамин блогерое ки мисол қатъи бисёриёшон ҷангӣ шудем, чизе шудем. ин ҳамаш дар натиҷаи бекорӣ, нафаҳмидан, бекорӣ, аниқтараш просто бекорӣ буд. аз ҳаматон бахшиш мепурсем. мисол хела гапу чап кардем, ани наша гапаша вайба бурда, гапи вая вайба бурда, гапи мана ин вайба бурда, амехел беҳуда вақтамоё гузарондем, беҳуда. ман якумаш вақти қимати худам ба жилет мекунам ва дуюмаш беҳуда дили як каса ранҷондем. ин хел хулоса ютуб барои ман танҳо дӯстони беҳтарин дод, вақтҳои хуш дод. хеле хурсандам, лекин 100 афсӯс мехӯрам аз он вақтое ки мо амихел беҳуда гузарондему қатъи бисёриҳо ҷангӣ, ногапӣ амихел шудем. барои ҳамқа он духтаракое ки нав блогер мешину, мисол нав каналама пеш барам мегӯед, ҳамин як чиза донед ки то ҳаётатон интересни набошад, то ҳаётатон ба ягон навгонӣ набошаду то открита ҳамаи секретҳои ҳаётатонро гуфта натиҳед, шумо дар соҳаи блогерӣ муваффақ намешед. ё мекардагӣ бошед конкретно блогерӣ кунед, ё намекардагӣ бошед аз паи дигар кор шавед. барое ки ман ин корро пробовать карда дидагӣ, ин кор барои одамоне ки ҳаёташон пушти парда намешавад. амехе духтаро, ин буд камтар фикри ман. кадометон хафа кардагӣ бошам бахшиш. хайр дар паноҳи худо бошед то видеоҳои оянда.